Сарҳо даъват мекунем рӯи саҳна Суҳробҷони Рустамро. Як қарсаки баланди хуросонӣ мезанем, азизони дил. Бари Рустамҷон мегам, ки осудаи ғамҳоям вақте ки ту мехонӣ, дар тобу таманноям вақте ки ту мехонӣ, ту моҳи дурахшонӣ, ту ахтари собонӣ, Суҳробҷон, вақте ки ту мехонӣ. Як қарсаки баланд мезанем баҳри Умедҷони Орзу, баҳри Суҳробҷони Рустам, ки ин лаҳзаҳо базми шуморо ободу зебо мекунанд. Як қарсак барои ман бизанед, зинда бошанд. Ташаккур зиёд, устодои меҳрубон. Аввало аз номи худам, аз номи санъаткорое, ки дар инҷо ҳузур доранд, хоҳарчаи меҳрубон, аз номи коргарои ҷамоат, тағои Ҷамолҷоном, тағои Суҳробум, тағои Диловар, апай Гулбегумҷон ба ин рӯзи духтарчаш хурсандӣ дорад, табрик мегӯм. Марҳамат, як ду се суруди мо баҳри шумо. Тӯй муборак бошад. Ақиб, ақиб, ақиб. Ғайр аз ту дигар ёр нагирам, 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 нагирам. Илтимос, ҳамин кӯдакҳоро айназ э бача. Э, ақибе. Ба домад асирам. Ба дасту дигар ма гардӣ доира чиро бигираму бемирам. Ансамбл дагар нест. Устодо, хуш омадед ҳамагизон. Бигираму бемирам, дигар ёр нагирам. Тӯй муборак бошад. Марҳамат, ман каса ба рақс рафтем. Ғайр аз ту дигар ёр нагирам, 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 ба домад асирам, ба дасту дигар ман бигирам.